бародаро салом алейкум. Хуш омадед ба сайти мо. Хай идои ҳаматон табрик. Назди мода ина чӣ омад? Termex Tefal. Чойники мисол калонак, яъне Termex Tefal мега. Диден и бояд якта тен хира. Барои чӣ? Дита тен, иҷа дита тен дора. Бародаро, и ҳар яктаи мода дар корай. Фақат я условия, ака я бор условия монем, ҳами кас я дастгирӣ кунем, подписатсия кунем, ма ҳами сириями шумо да бифаҳмонам, ҳарака кунем бародаро, 10,000 подписчик кунем, 10,000. Зора нест бародаро, просто шумо да ман ҳунаро мухтоҷам. Ҳамира бифаҳмонамтон, бо воситаи 10,000 дастгирӣ кунем. Гуфти гапу илтимосда. 10,000 подписчик кунем, ай шумо ягон қиндӣ нест. Ҳам сирам мефаҳмен, ҳам мегӯмтон ки дар чиз ҳами чӣ система чӣ рола бозӣ мекунад бародаро. Тени навайку ин инҷош бояд нав боша, уста ки сиёҳ меша, ин инҷо уже тен сухтан мегирад, фаҳмидӣ? Ба инро бе об кам намонед. Ана бародаро, я дастгирӣ кунем, 10,000 подписчик кунем, ҳами сири ҳамира шумо да ошкор мекунем, мефаҳмонем. Баъди ин вариант касе харидани боши платадор харе. Ин ҳамин соҳибаш мега 15 сол шидага ин ҳамира чойника. Так хизмат кардиса, автобашараташ ине хеле халли, фирма хеле беҳтарина бародаро. Мо реклама накардистем. Бародаро, платадор назай. Хай хулосаи гап. Я подписатсия кунед, дастгирӣ кунед, лайка ҷиқен. Ягон қиндӣ намекунад бародаро. Ки шитоби 10,000 шавем барои пешравии канал. Барои пешравии канал дастгирии шумо лозимае. Зинда бошед.